ассалому алайкум дӯстони азиз, умедворам ки шумо хуб ҳастед. Бар шумо саломатӣ хоҳон ҳастам. имрӯз хушхабар дорем, то охир хуб гӯш кунед. яъне ки имрӯз чоршанбе 8 январ соли 2025 $100 баробар ба 1092 сомонию 54 дирам ва инчунин 100 евро баробар ба 1146 сомонӣ. дӯстони азиз, бар хотири хушхабар дар видеоята лайк бимонед, ба канали мо подписатсия кунед. раҳмат барои дастгирӣ. худованд аз шумо розӣ бошад, доимо шод бошед. ва мегузарем ба курси рубл. 1000 рубли русӣ бо курси имрӯза ба 109 сомонӣ ҳаст. аллакай 2 сомонӣ боло шуд ва иншоаллоҳ ки минбаъд боло мешавад. шумо фақат ноумед намешавем ва то охир хуб гӯш мекунем ки чӣ мегӯем. салом дӯстон, санҷиши шиносномаи хориҷӣ яъне ки загранпаспорт барои шумо мушкил шудааст ва шумо наметавонед дар куҷо чӣ тавр бисанҷед. ва мо пеши роҳи ин мушкилии шуморо гирифтем. шумо акнун метавонед дар хона нишаста паспортҳои худро бисанҷед ва ҷавоби дурустро бигиред. танҳо бо тариқи ватсап ба ин бародар суҳбат кунед. ин бародар ба шумо чизе гуфт, ҳамон корро бикунед. албатта ҷавоби пурра ва аниқ ба шумо равон мекунанд. ва имрӯзҳо ҳамаи корро ройгон намешавад кард, яъне ки инҳо ҳаққи корияшонро низ мегиранд. ба шумо барори кор.